додгоҳи ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе ба муҳокимаи парвандаи блогерони тоҷик, ки дар пахши навори занони танфурӯш айбдор мешаванд, шурӯъ кард. 4 блогер моҳи июл як навори таҳқиқотӣ дар бораи танфурӯшони хиёбонгарди Душанбе таҳия ва дар YouTube нашр карданд. Нашри он ҳангомаангез шуд. мақомот онҳоро ба ғайриқонунӣ ҷамъ овардан ва паҳн кардани маълумоти шахсӣ муттаҳам медонанд. худи блогерон мегӯянд, ҳадафашон нишон додани мушкилоти иҷтимоӣ буд, на паҳн кардани иттилооти шахсӣ. мегӯем ки мақсади мо парзанӣ набуд. Аммо видеоро мо барои чӣ кардем ки агар мо медонистем ки моро меқапанд, мисол хеле кашокаш мешавад, мо у видеоро намепартофтем дар интернет. парванда алайҳи блогерон бар асоси шикояти 6 қаҳрамони навори пахшшуда дар шабакаи YouTube боз шудааст. аз 6 нафар ҷабр дида танҳо 3 нафар ба мурофиаи додгоҳӣ ҳозир шуданд. онҳо гуфтанд, навори пахшшуда аз сӯи блогерҳо ба зиндагиашон таъсири манфӣ расонидааст. گفتن چی کاری بد کردی؟ блогерҳои тоҷик амали худро ҷиноят намеҳисобанд. онҳо барои дифои худ адвокат нагирифтанд ва мегӯянд, ҳар ҳукме ки додгоҳ содир кунад, ба ҳамон розӣ хоҳанд шуд. дар сурати исбот шудани гуноҳи блогерон, онҳоро аз 11 то 27 ҳазор сомони ҷарима ё 1 соли корҳои ислоҳӣ интизор аст.